ما دوام از دوام یاریان، نسل سینا نسل انسان پروری. سلام علیکم ҳурматдони тибби миллат. мо табибони бадил наздику аз дида дури тоҷикистон миннатдории худро ба ҳар яку яки шумо мерасонем ки дар ин мавсими мушкил дар пайи наҷоти халқи худ ҷони худро дариғ надошта дар пайи адои вазифаед. худованди бузург мададгору нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. мо ифтихор мекунем ки мисли шумо падару модар, ёру бародар, дӯсту рафиқ, апаву хоҳар, устоду раҳнамо ва ҳамкасбони қаҳрамон дорем. шумо синои ин замонед, дар майдони набард рустами достонед. салом арз мекунам ба кулли мардуми шарафманди тоҷик. агар чанд медонам рӯбарӯям марг меҷангад, тамоми ҳастии хешро хоҳам дод, то зарраеам бошад ҷони ҳамватанони хешро аз марг наҷот диҳам. ана ин аст шиори табибони тоҷик ки дар анамин лаҳзаҳои сахттарин тан ба тан, ҷон ба ҷон бар зидди анамин вирус мубориза хоҳанд бурд. садафсӯс бо амри тақдир мо табибони ҷавоне ки дар ҷустуҷӯи илм дар хориҷи кишвар ҳастем, тамоми нангу номуси мо, қалбҳои мо, ҳама он зикрҳои мо бо шумо аст. эй табибони тоҷик, худованд нигаҳбони якояки шумо бошад. барои мубориза бурдан бо ҳарифи ба чашм ноаён миллати тоҷик ва кулли башарият шуморо фаромӯш нахоҳанд кард. фариштаҳои сафедпӯш ва шамъҳои фурӯзони миллат. муҳтарама духтурон ва ҳамшираҳои шавқат, мон як гурӯҳ фарзандони шумо дар ин рӯзи қинӣ ҳамдардии худро ба шумо баён менамоем. аз ёд набароред ки мо бо шумо, шумо бо мо дар якҷоягӣ ин вирусро паси сар менамоем. аллоҳ нигаҳбонтон бошад. дур аз ватанем, лек ҳама вақт дар ёди ватанем. мо бо шумоем, фариштаҳои сафедпӯши ватан. миннатдории худро ба ҳамаи табибони тоҷикистон ватани азизамон ман ҳамчун як табиби ғариб ба онҳо аҳсан мегӯям. бурдбориҳо мехоҳам. салому алайкум ба ҳамаи табибони тоҷикистон. шумо қуввати дили мардум ва қаҳрамони миллат ҳастед. бо табибони дур аз ватан аз шумо ифтихор дорем ва бо шумо ҳастем. худованд мададгор. Время для всего мира Таджикистан и таджикский народ нуждаются в вас больше всего, как никогда ранее. Знайте, что даже находясь за рубежом в обучении, наши сердца, наши души и наши молитвы всегда с вами. Держитесь. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Данная ситуация нас всех объединила. Это наш долг перед пациентами, родными и близкими. Вы дарите людям самое ценное – это здоровье. Пусть вас никогда не покидает оптимизм, бодрость духа и душевный комфорт. мо табибони дар хориҷи кишвар қарор дошта бо шумо фахр менамоем. шумо қаҳрамонони миллат ҳастед. мо бо шумо ҳастем ва дуогӯи шумо мебошем. аз худои таоло илтиҷо мекунем ки ба ҳамаи шумо саломатӣ ва қувват бахшанд.